тоҷикиян муҳоҷириян дар аврупои дар амрикои дар русияе фарқаш нест. тоҷик бошӣ тоҷикистонӣ бошӣ, илтимос ҳамин видеонаворро то охирша тамошо кун. хеле муҳим аст ба ҳар як муҳоҷире ки берун аз тоҷикистон аст. یک زمانی بود که ما همون در کالینینگراد بودیم. نه با خدا و شکر خوشبختانه با این 2 سال گذشت بود در لیتوا اینا با همه کسات سرجم شدیم. خداوند همتون نگهبان باشه. حاجی با میدون که در کامنتارها مینویسن که در تور کلونکا خوردین. ассалому алайкум бачако. Айни ҳол мо ҳозир хӯрух хӯрдаста будем, ана рӯзаек шудем ва дар дасти чап ҳамин телефонро гирифта як тиктока ва инстаграмро тамошо кардаста будем ки намин гуна навор фуромад. хулоса мо пеш як видеонавор карда будем оиди намин хӯрухӯрӣ ки як бачаҳои тоҷикистонӣ дар ҳамин давлатҳои аврупо ҳамин гуна навор гирифта паҳн мекунанд дар инстаграм, дар ютуб, дар тикток сухан карда будем. ман инҷода мемонам, касе ки надонад дуруед як борига тамошо кунед. Бой пасудро дорем, не ки не хеле мақбулае. ана ҳозир рости гап имрӯз 27 аст, я 27 март аст, 2 рӯз пас рамазон тамом мешавад. идои меомадагӣ шумо муборак ва ин ҳамин гуна навор ғалтид бардаро аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем. боз хоҳиш мекунем. бародаро, шумо дар аврупо ҳастед. фарҳанги миллатҳои аврупоӣ дигар гуна ҳаст. ҳой бародаро, мо ҳамун Россияро безор кардем ба ҳамин коромо. мебахшед, русҳо миллатпарастам бошанд бисёриш, бо бисёри русҳо хеле одамои хуб ҳастанд. ман дар Русия хеле сол зиндагӣ кардагӣ ҳастам ва ягон бор ба ягон мушкиликати рӯбарӯ шудагӣ нестам, барои ки ҳама вақт қоидаи қонуна риоя мекардам, фарҳанги русҳоро эҳтиром мекардам ва онҳо чӣ гуна ман кати онҳо ҳарф мезадам, онҳо маям эҳтиром мекардам. бачаҳое ки манро мешиносанд медонанд, дар Астрахан мо хондагӣ ҳастем, манро мешиносанд. ягон бор гуфтагӣ нестем ки мо аз дигар миллат ҳастем, ҳама вақт мегуфтем ки мо тоҷик ҳастем. фаҳмидед бародаро? лекин ин ҳамин гуна видеонаворҳоям мебинем, як мебахшед аврупоиё русҳоям дамо вақте ки Русия буда будем, як русҳо суол мекарданд ки и тоҷико ҳастанд, чаро тоҷико и гуна мекунанд, тоҷико чаро рақс мекунанд, дар лезгинка рақс мекунанд дар кадом ҷо. мебинед, мефаҳмед, шарм медоштем аз ин саволҳо, фаҳмидед? айни ҳол бошад як чанд қашид ҳамин наворҳоям мебинам, ҳамин тоҷикои худмо аврупо барои аврупо омадан бародар осон нест, хам мебиёнд, шукри худо, маладес. лекин ин ҳамин гуна наворҳоям мегиранд, мемонанд. ман ҳайрон ҳастам бародаро. боз мегӯянд ки дар комментария ҳозир менависанд ки дар клёнка. охи ой бародаро, ҳамин то ки ҳамин мегӯянд ки без дыма не бывает пожара мегӯянд, фаҳмидед? без дыма не бывает пожара мегӯянд. ха чӣ кор кунем дига охи? ин ҳамин гуна коротон кати шумо на танҳо худтонро пас мезанед, шумо моро пас мезанед, шумо тамоми мардуми тоҷикистонро пас мезанед, шумо тамоми муҳоҷирони тоҷика пас мезанед. ха хӯрок хӯрдед, мушкиле нест. чӣ гуна хӯред, дар заминам хӯред, мо ягон тарафдор нестем. ин зиндагии худтон аст. лекин навор карда кай ки шумо мепартоед, мардак, ҳазорҳо миллионҳо одамҳо тамошо мекунанд, лаънаттон мекунанд. ҳамаи ҳамин тоҷикистония тоҷикоя лаънат мекунанд. бовар кунед, ина як ду рӯз шуд, ман рости гап бегум, ҳамин суханҳо даст кашем мегум, сухан накунем мегум оиди ҳамин мардуми тоҷикое ки ҳар гуна кор мекунанд, лекин бу накунем, бу намешавад. як ду рӯз пеш тоҷико дар Санкт Петербург бо чеченцо ба фикрам ҷанг карданд, коршабҳак тудай сюда, бачаҳои ёш, ина рӯшон сиёши тамом, мебаранд мешинонашунанд, лекин боз чӣ кард? аз пеши як ду ҳамхели одамо тамоми мардуми тоҷика пас мезананд. як хел бачаҳо медоранд, шерои наро кати ва ё ҷанг карданд. бародар, шери нар кай ки турма мебаранда, шери нар ҷош дигар нест мешава, фаҳмиден? аммо якам рӯзда шери нар нест, нобуд мешава. зиндагиш 5 сол 6 сол метиҳашаку. бародар, и азобое ки дар турма мекашанд, шумо аз куҷо медонед ин гап короя? монед ҳамин гапотон. илтимос, ин гуна короя накунед, ин гуна одамои паддержка накунед, чегум бардор накунед, гӯед ки бародар накун, ин корота хуб аст, фаҳмидед? ҳамин да ҳамун Россия аввалаш ки рафтед,
ягон каскади гапотум греха урс пурсид ягон гапи чиз нест урс пурсидан иха шери мекунеду ватани худмо нест фаҳмидед майли оиди Россия дигар гапай оиди ҳамин ошхӯрӣ ҳамун Россияро ҷазир кардем худмо бардор фаҳмидед бовар кунед худмо ҳамун Россияда дигар миллатҳо ҳастанд озарбойҷониҳо ҳастанд намедонам грузинҳо ҳастанд армянҳо ҳастанд ана китайцҳо ҳастанд фаҳмидед ҳиндусҳо дигарҳо ҳастанд фаҳмидед бардоро афғонистониҳо ҳастанд бардоро ба номи худо худатон ягон ҷои дурӯғие нест аз дигар миллатҳо кам хабар аст фаҳмидед фақат аз ҳамин миллати худмо ҳаст хам мефаҳмем хеле замона шуда лекин мо бояд як коре кунем ки тиши воды ниже травы мегӯянд русо фаҳмидед тиши воды оромтар аз об ва кӯтоҳтар аз алаф фаҳмидед ҳамин вақт шидааст бояд як ором бояд бошем фаҳмидед бардор аммо Россияро ҳамин гуна кардем ҳозир Аврупо омадем ҳозир ман дар Аврупо ҳастам бо ин ҳамин бачаҳоям Аврупо дорам шумо донед ки дар Аврупо иҷара миллатҳои чӣ хел мегӯям осиёро иқа дӯст намедоранд алал хусус миллатҳое ки ака секрет неста ҳиндустониҳоя ман ҳозир як видео мемонам тамошо кунед чӣ гуна прикол мекунанд ҳиндустониҳоя на танҳо ба фикрам шумо ба фикрам дидагӣ ҳастед ҳамин видеоҳоро ва оқатон мебиёяд ки ҳамин гуна видеоҳоро тамошо бикунед пас бибинед ки и якин видео не чандта видеои тоҷикоя дидем ки дар ҳамин Аврупо флаги тоҷикия мемонанд байрақи тоҷикия мемонанд байрақи Полша як бачаҳо мудагӣ буданд бидоред видео тамошо кунед пус фарқ карда мегӯянд ки мо тоҷикем чӣ гуна мехоҳем ҳамин гуна зиндагӣ мекунем чӣ гуна хоҳем ҳамхели хӯрок мехӯрем мо дар дахлур наши мо дар маълим несте албатта мо шумо дар маълим нестем ӯ зиндагии шумо аст лекин шумо як чия бояд донед бардоро эффект домино ҳастае ки як тоҷик дар Россия як гӯхӯрӣ мекунад дар ҳар як тоҷике ки дар Россия ҳаста дар Тоҷикистон зарараш мерасад ва ҳамин гуна як тоҷике ки инам хел гуна хӯрок мехӯрад яки ягон бадахлоқӣ мекунад чӣ дар Аврупо бошад чӣ дар Амрико бошад ба ҳар як тоҷик зарараш мерасад фаҳмидед ягон фоидааш намерасад бардоро ҳама вақт зарараш мерасад инам хеле видео кунад агар ки дигар гуна бо рафтор кунад культурна тоза ана як тавақ як хушук карда монад одамо медорад буса мекунад мегӯяд машааллоҳ ина культура будааст ин мардум аз куҷо омадагӣ аст ки мо ҳамун давлат бирем як калтишон ҳамоҳангӣ кунем як ҳамсубачаем як дӯстона рафтор кунем фаҳмидед лекин ки шумо дар килонка мепартоед дастотон кате мехӯрем ягон зидди дастхӯрӣ нестем лекин шумо ҳамун чихегӯм ҳамун мисли ки ҳамун Россияда фаҳмидед ҳамин аз сабабе ки хонаи танг фаҳмидед ҳамин дар як хона 10-20 нафар зиндагӣ мекунад хонаи танг ҳамин чихегӯм мефаҳмем лекин охир бародар дар Аврупо ҳастӣ дар Аврупо дар як моҳ $2,000 кор мекунӣ ҳама имкониятҳо ҳастай бардоро куҷо шумо ҳамин гуна мехӯред куҷо майли хӯрден куҷо навор карда мепардоед ҳамун навор мекунӣ мепартоед садҳо ҳазорҳо одамо тамошо мекунанд дӯсту душман тамошо мекунанд бардоро 10 кас шидагиен 5 кас шидагиен 10 кас шидагиен ҳамун ҳар яктатон 10-таи 20таи дӯсту рафиқ доред аврупоӣ ҳар якташ бибинад ку 20 рафиқтон бо 20 рафиқи дигар намегӯянд 20 рафиқ намхе 100 кас 1000 кас гуфта мешунад ки ин тоҷико мисли ҳиндиё буданд ё ки мисли ҳамун дигар миллатҳои буданд ки намхе гуна мехӯранд фаҳмидед оқишон меояд аз фарҳанги шумо мефаҳмед бардор барои ҳамин илтимос бале ман гап задаистам зиёд гап задаистам лекин ман намехоҳам ки пагоҳ мара
тапидан гӯянд ки тоҷикоя би чӣ гуна хӯрок хӯрдастан ту ҳам хеле мехӯрӣ ман Тоҷикистон намерам. Ман ҳамон вақте ки дӯстон кати ҳарф мезанам бисёри вақт мегӯям ки Тоҷикистон биёед. Фаҳмидед, мо бо дӯсту душман як рақобатпазирӣ мекунем дар иҷо дар TikTok, дар Instagram, дар YouTube. Бо ҳамин бачаҳои тоҷико медонед хеле видеонаворошон карде чиқагон мо рӯҳомонро сурху сафед мекунанд. фаҳмидед, барои ҳамин бардаро ҳамин ки эффект домино нашавад илтимос мекунем тона ҳамин куротна бас кунед, як хӯрока тамиз карда хӯред, ё ки видеонавор умуман накунед, напартоед. Ман намефаҳмам барои чӣ ман ҳама қасо ресторанои қиматам рафтагием, арзоншам рафтагием, видео намекунем, намегӯем ки биё бибинед чӣ гуна мо хӯрок мехӯрем. Мо ин гуна видеоҳо намекунем. фаҳмидед, мо ҳам имконият дорем. Мо ҳам дар Аврупо ҳастем, мегӯяд ки дар оҷа комментариёш менависад ки касе ки ғарибида будагӣ нест ин гуна кора фаҳмидагист. Мо дар ғарибием зиндагӣ ман ҳамаш дар ғарибӣ гузаштагӣ, лекин мо ин гуна кораҳоя накардагӣ. Мо хеле бадахлоқия, мо хеле бемаданиятия пеш набурдем. фаҳмидед, ҳамин ки шумо ки дигар давлат меред, шумо намояндаи миллати худ ҳастед. Пас бояд як намояндаи миллати хуб шавед, намояндаи хуб шавед ки мо бо фахрем ки бародари мо ҳаст. фаҳмидед, дигар миллатҳо, дигар аврупоиё бо фахрем ки тоҷико ин гуна миллат ҳастанд. фаҳмидед, на мисли Русия шавем. бубахшед хеле зиёд гап задаем, лекин ҳамин буд паёми ман. Ба ҳар як тоҷикӣ ба номи худуд дахл дорад. ҳар як тоҷик ин хе намешавад ки аҳамият наде. ҳамин мо беаҳамиятӣ кардем ки инам хеле гап кору шавед. Чеченцоя бинед, Кадиров Рамзана бинед, як гапу кор шавад, меравад падару модарша мебурад, извинения мепурсад. фаҳмидед, ҳамун як гапу кор шавад, чеченцо меран ҳамун чеченцои худшон меқапанд, мегӯянд ки инами шумо миллати моро пас задед. Аз сабабе ки инами шумо гӯхритона кардед, миллати мо дар пеш дигар миллатҳо пас шиданд. Мо тоҷико инами гуна бояд рафтор кунем. нами одамое ки миллати моро пас мезананд, миллати моро нодуруст чӣ мекунанд, пешниҳод мекунанд, мо бояд гӯем ки бардоро накунед ин кора. Агар ки гапи моро нагирад, чораша бояд бибинем бардоро. Ба номи Худо это эффективно, это так должно быть. фаҳмидед бардоро. ҳамин гуфт, ҳамин буд. як ҳадиси дигар пайғамбар аст ки ба фикрам иштибоҳ накунам, мегӯяд ки ягон каса диди ки гуноҳ кардаста, ё ки ба суханат, ё ки ба дастат ҳамун гуноҳа ман кун. фаҳмидед, намон ки ҳамин кора кунанд. хай гуноҳам набошад, ин гуноҳ нест, ба фикрам ин гуноҳ хӯрдан, лекин ин дуруст нест. ин дуруст нест. маданияти моро намезебад бардоро. фаҳмидед, ягон иштибоҳ карда бошум, манро бубахшед бардоро. Ман сразу мегӯм, ничего лишнего ничего нету. Рӯҳошона маҳкам карда гем ки ҳеч ки нафаҳмад ки аст, лекин ман мисли ҳамин бардаро ҳастам. фаҳмидед, ман ҳар гуна дар заминам шта хӯрдагӣ ҳастем, лекин дар килонка рӯсика умуман хӯрдагӣ нестем, лекин умуман чӣ гуна хӯрдагӣ ҳастем, ҳар гуна хӯрдагӣ ҳастем. фаҳмидед, лекин навор карда паҳн кардагӣ нестем, навор карда нишон додагӣ нестем ки мо чӣ гуна чӣ ҳастем. фаҳмидед, ҳамин буд. Ассалому алайкум, зинда бошед, хона обод бошед.